салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар яки шумо ба хайр шодӣ бошад дӯстони азиз ва ҳар ки ҷое бошен худованд нигаҳбонтон ҳатон бошад дӯстон. ва инак дар навори имрӯза тарзи бурчатка чиндан бародарон. ина бурчатка дар болои замин қимат трамбовка мекунад, ина мечинанд дӯстон. ҳамин бурчатка то ҳаминҷара дастсаф кама чишқай 45 сом квадрат шиғалтидагиай 45 сом то дастсаф кама ба ҳаминҷа квадрат шиғалтидагиай то бардам ҳамаш бародарон. бурчатка 25 квадрат чена яко чиндесан. ана бардиёроша бардиёро чанди мезанен ака гуфтӣ? бардиёра пагони метр 15 сом. метавонед дар номерои болои экранмондагӣ занг бизанед. нашуд нарх наво ина нарх наворо фаҳмидед, мо худмонам мезанем, бо чақчақ мекунем. ҷаи якашон зеса бисёри подписчикҳо бурчатка рафта буданд интересовад ки чӣ хел мезанӣ ва дар болош қолин шута мешавад ё не. бардорон 100% болоша қолин шута мешавад. дар нами қим симинт арала мекунӣ, затиркаш мекунӣ, 100% шута болоша қолин мешавӣ. бисёри бародарои дар Москва будагиҳо медонанд чун ки чӣ хеле бурчатка ва дар болои бурчатка мошин мешутанд. бо ки охирқати тоза мекунем алафои бурчаткара медонанд бисёриёш. ина бародаро тарзи бурчатка чиндан. ва панои ҳаматон ба худо дӯстони азиз, дастгирро фаромӯш накунед. касони меҳмоне дар канали мо обуна шед ва лайк комментариро фаромӯш накунед дӯстон. худованд нигаҳбонатон бошад то видеои ояндара.